ассалому алайкум дӯстон, хуш омадем ба шабакаи мо. Инак дӯстон, чанд дақиқа пеш пресс-конференсия ва аввалин муҳорибаи рӯбарӯи иштирокчиёни турнири UFC 289 баргузор гардид ва мо ҷойҳои муҳими ин пресс-конференсияро тарҷума карда ҳозир пешкаши шумо мекунем. Шумо бошад моро бо лайкҳо ва комментариҳои худ дастгирӣ кунед. дӯстон, акнун шумо метавонед аз ширкати шифофармо ҳама намуд доруҳои гиёҳиро бо нархи арзон ва сифати олӣ дастрас кунед. доруҳо барои хароб ва фарбешавӣ, дарди дил, дарди меъда, пастаҳо барои хунукзадагӣ, барои қавӣ кардани мардонагӣ, барои шахсоне ки фарзанд ёфта наметавонанд, равғани усма, хелба, равғани сиёҳдона барои ҳамаи дардҳо, шампунҳои гиёҳӣ. худи ҳозир ба номерҳои дар рӯи экран буда занг зада доруҳои даркории худро бо нархи арзон дастрас кунед ва ҳатман аз номи канали паҳлавон гап занед. ҳамин гуна шумо ҳам доруҳои даркории худро дастрас мекунед ва ҳам канали моро дастгирӣ мекунед. барои ба ин ҷо баргаштан шодум ки якум савол дора. якум савол ба Аманда. барои ту ин боз як муҳорибаи муҳими дигар аст. пеш аз ин чорабинӣ мо навореро тамошо кардем ки дар он ту мегӯӣ ки ҳис карда истодаи ки Иренаро дар тамоми лаҳзаи ҷанг манъ карда метавонӣ. барои чӣ ту пеш аз муҳориба бо ӯ ин қадар ба худ боварӣ дорӣ? ростига ма ӯро манъ карда метавонам. ма ба ин чиз боварӣ дорам. ин камарбанд дар Бразилия дар дасти ман мемонад. ма барои муҳориба 100% тайёрам. медонӣ, ӯ ҳамчун рақиб аз Ҷулиана дида зуртар аст ва ин барои ма визави ҷиддӣ мешавад. ва ма барои ҷанг тайёрам. аз пештара дида хубтар тайёрам. ӯ барои ма санҷиш мешавад ва ма барои ин чиз омодаям ва шуморо бузургтарин муҳорибаи асосии турнир дар таърих интизор аст. савол ба Ирене. дирӯз дар медиа конференсия ту гуфтӣ ки ба ин ҷанг барои куштан ё мурдан намебароӣ, балки танҳо барои куштан мебароӣ. гӯй ки ин суханҳои ту чӣ маъно доранд? ма ба ин ҷо барои тамошо кардан омадагӣ нестам. ма ба ин ҷо барои ғолиб шудан омадагиам. барои ҳамин ман барои куштан мебарам, на барои куштан ё мурдан. ва ма барои ин камарбандро гирифтан ҳамаи корро мекунам. савол ба чемпиони пешина Чарлз Оливера. мо аллакай дидем ки чӣ гуна ту баъди мағлубият бармегардӣ, аммо муддати дароз ин кор рух додагӣ набуд ва акнун ту боз баъди мағлубият бармегардӣ. оё ин бозгашти ту аз пешина бозгаштҳо баъди мағлубият фарқ мекард ё не? медонӣ, шери захмдор ҳоло ҳам шер аст. ман худро хеле хуб ҳис мекунам. ман чемпионам ва ман ин чизро ба шумо нишон медиҳам. дирӯз Дарюш дар интервю гуфт ки ӯ боварӣ дорад ки бо ту дар греплинг қуввоозмоӣ карда метавонад ва шояд ки ҳатто аз ту зуртар бошад. барои ман шавқовар аст ки ту оиди малакаҳои Бенил дар греплинг чӣ фикр дорӣ? Бенил ҷангвари сахт аст. ӯ сазовори эҳтироми калон аст. ӯ афзали хуб аст. аммо ман оиди чӣ кор кардани рақиб хавотир нестам. ман танҳо дар фикри онам ки ман дар октагон чӣ кор мекунам. савол ба Бенил. дирӯз дар медиа конференсия ту гуфтӣ ки Оливераро шикаст дода метавонӣ. ту дар стили ӯ суроғиҳо мебинӣ ё ин ки ту сахт ба малакаҳои худ боварӣ дорӣ? албатта ки ман ба малакаҳои худ боварӣ дорам. боварӣ дорам ки худованд ба ман ин чизро додааст ва ман мефаҳмам ки чӣ қадар Чарлз хатарнок аст. ман дар ӯ ягон ҷои сустӣ намебинам. ман танҳо ба худ боварӣ дорам ва чизҳое ки худованд ба ман додааст. ман Чарлзро баъди Ҳабиб дуюм беҳтарин ҷангвори вазни сабук дар таърих мешуморам. аммо барои ман ин чиз ягон маъно надорад. ман бо беҳтарин ҷангварони ҷаҳон ҷангидан мехоҳам. савол ба Дана Вайт. ҳар дуи онҳо, ҳам Чарлз ва ҳам Бенил, боварӣ доранд ки ғолиби ин муҳориба моҳи октябр дар Абу-Даби бо Ислам Махачев меҷангад. гӯй ки ин рост аст? ғолиб барои унвон меҷангад? намедонам. мебинем ки чӣ гуна муҳориба мегузарад. аммо бале, ин чиз маъно дорад. ҳозир гуфта метавонам ки ҳамин гуна аст, аммо мебинем. Бенил. дирӯз Чарлз гуфт ки муҳориба зидди исламро тамошо накард, чунки дар ҳамон муҳориба ӯ набуд ва тамошои ин муҳориба ба ӯ ягон чиз намедиҳад. аз ин суханҳои Чарлз ту ягон чизро барои худ фаҳмидӣ? вақте ӯ гуфт ки ин муҳорибаро тамошо накардааст ва оиди ҳамон муҳориба ҳатто фикр кардан намехоҳад.
чарлз дар юсе муҳорибаҳои хеле зиёд гузаронидааст ва ӯ ҳамаи ин корҳоро аллакай пази сар кардааст ва ӯ медонад ки чӣ гуна бояд рафтор кард. оиди оне ки ҳамон муҳорибаро тамошо накард, ман боварӣ дорам ки ӯ оиди ин кор фикр карда ҳамин гуна қарор баровард ва ин қарори ӯст. ман албатта ки ҳамаи бохтҳои худро тамошо мекунам, онҳоро хеле ҷиддӣ меомӯзам ва шояд ки дар ин кор чарлз аз ман дида боақлтар бошад. савол ба Бенил. дирӯз чарлз гуфт ки агар ту ҷанг хоҳӣ, пас ӯ ба ту ҷанг медиҳад. ӯ худро шери захмдори хатарнок номид. оё ба фикри ту Оливера баъди мағлубият ба ин муҳориба боз ҳам хатарноктар мебарояд? медонӣ, ӯ Чарлз Оливера аст. ӯ ҳамавақт хатарнок аст. ӯ доимо тайёр аст ва ман фикр карданӣ нестам ки ӯ дар муҳорибаи охирони худ шикаст хӯрд ва ӯ акнун сӯз шудааст. Не, ман ин гуна фикр намекунам. ман кӯдак нестам ва ман медонам ки Чарлз Оливера кист. медонам ки чӣ кор бояд кунам ва ман ба он ҷо баромада вазифаи худро иҷро мекунам. инак ҳозир мо ҳамаи чизҳоро мегирем ва муҳорибаи рӯбарӯ ташкил мекунем. ташаккур ки омадем дар маросими вазнкамкунӣ вомехӯрем. дӯстон, бародарони наздики мо мағозаи либосҳои мардона бо номи Саҳоба кушоданд, ки дар он ҷо барои муштариёни худ танҳо либосҳои босифатро бо нархи дастрас пешкаш мекунанд ва онҳо либосҳои даркории шуморо ба тамоми шаҳрҳои Русия ва Тоҷикистон равон мекунанд. шумо метавонед либосҳои мағозаи Саҳобаро дар телеграм-канали онҳо бинед ва чизе ки ба шумо махкул мешавад ба онҳо муроҷиат кунед ва дар кӯтоҳтарин муддат онҳо либосҳои шуморо оварда мерасонанд. ссилкаи мағозаи Саҳоба дар якум комментарий закрипидшуда.